бозии ҷавоби даври муқаддамотии ҷоми конфедератсияи футболи осиё 2020 дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе байни дастҳои хуҷанди тоҷикистон ва нефтчии қирғизистон баргузор шуд. вохӯри тимҳо пуршиддаст сурат гирифта бо натиҷаи 3-0 ба суди хуҷандиҳо хотима ёфт. дар дақиқаи 34 бо кӯмаки Дилшод Бозоров ҳисоб боз карда шуд. аз сабабе ки бозӣ дар қирғизистон бо ҳисоби 1-0 ба нафъи нефтчӣ хотима ёфта буд, вохӯрӣ ба вақти иловагӣ расид. дар дақиқаҳои 107 ва 119 майдондорӣ боз Дилшод Бозоров ду голи дигарро ба самар расонида хетрик карда тимашро ба марҳилаи гурӯҳӣ ҷоми конфедератсияи футболи осиё 2020 бурд. пас аз ин пирӯзӣ дастаи хуҷанд дар гурӯҳи ди ҷоми конфедератсияи футболи осиё бо тими истиқлолии тоҷикистон, Алти-Насири Туркманистон ва Дордои қирғизистон рақобат хоҳад кард. вохӯриҳо дар гурӯҳи мазкур 11 марти соли ҷорӣ шурӯъ мешаванд. К сожалению, мы первые 20 минут установку выполнили и имели свой шанс забить, но мы не забили. И ошибка в обороне привела к голу. И второй гол, опять-таки, который мы обсуждали и говорили, в пределах штрафной, всегда играть персонально до конца, не расслабляться. К сожалению, опыт игрока нашего не позволил это сделать. ҳамаи мухлисони раҳмат ки омадан ҳамин рӯз моро дастгирӣ кардан. ман ҳамин рӯз мана якумин голи Африка якум нашуд, ябора хетрик мегӯям по-русски, 3 гол ба дастаи хуҷанд овардем. хай ҳамада раҳмат, мухлисода, тамоми кулли Тоҷикистода раҳмат.